ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ин видеои ман кӯтоҳак дар бораи анам шахсоне ки дар муҳоҷирати миннатӣ ҳаққи як бародари хича мехӯрад, чун посредник гуфта ё ки дигар шахсо. ман барои ин гуна шахсо як чиз гуфтанӣ ҳастам ки ҳеҷ вақт ба хотири ду сум пул ба хотири нафси бадтон охиратонро фаромӯш накунед. ҳамқадар амал рафтори дошта бошед ки баъди маргат фардо як ҷанозахоне пайдо шавад. ҳамқадар амал рафторе дошта бошед ки ҳам малое ки фардо дар болои майти истода ҷанозат мекунад дар ҳаққи як сухани хубе гуфта пайдо карда битонад. бо нашавад га як нафаре буд ки на ба намоз кор дошт, на ба рӯза кор дошт, на ба дастгирии як бародараш кор дошт, фақат корш зино буд, ҳаққи як бародараша хӯрдан буд, ҳаққи ятим айёба хӯрдан буд, халос. бинед шоир чӣ зебо мегӯяд ки гур медонад азоби дар кафан печидаро, одами аз хок берун хокбозӣ мекунад. ҳеҷ вақт дар ғафлат намонед. ҳама вақт дар баробари ин дунё барои охиратонам чи як тӯшаи тайёр кардан дар кор.